дар як гӯшаи шаҳр хонаводаи сарватманде зиндагӣ мекард ва ин хонавода дар байни ҳамсояҳо обрӯи баланд дошт ва хайру саховати онҳо ба ҳамаи ҳамсояҳои дуру наздик мерасид. мардум ба ҳоҷатҳои гуногун ба ин хонавода омада муроҷиат мекарданд ва онҳо то он ҷое ки имконияташон буд ба мардум кӯмак мекарданд. ва рӯзе модари хонаводаи сарватманд аз ҳамсояи фақири худ намак дархост мекунад ва ҳамин вақт писари ҷавонаш ин ҳолатро дида дар тааҷҷуб мемонад ва ба назди модараш рафту норозиёна гуфт: модар, охир ҳамин ҳафтаи гузашта як қопча, яъне як халта намак харида будем. магар ба зудӣ намаки хонаамон тамом шуд? барои чӣ аз ин ҳамсояи фақир намак гирифтен? модар табассуме карда гуфт: писарам, ҳамсояи фақири мо ҳамеша аз мо чизҳое талаб мекунанд ва ман ҳам дӯст доштам ки аз онҳо чизе талаб кунам ки доданаш сахту мушкил набошад, дар ҳоле ки ман эҳтиёҷ ба ин намак надорам ва дӯст доштам вонамуд кунам ки ман ба онҳо муҳтоҷам ва ҳар вақт чизе ки аз мо хостанд талаб карданаш ба онҳо осон бошад. бешармсориву беҳиҷолат чизи мехостаашонро талаб кунанд. писар табассуме карда модарашро ба оғӯш гирифт